салом алейкум ҳамдиёрони азиз, дӯстони азиз, имрӯз 6 октябри соли 2025 аст. Ман қарор дорам дар назди ниҳоли ноки ясочка. Ман илтимос кардам ки ҳам ясочка то ман як навори дигар гирифтан начинанд, барои ман як дарахташро мондан, нимашро чиндан, нимаш мондааст ва имрӯз ба шумо нишон медиҳам ки ясочка чӣ хел нок шудааст. Ва имрӯз ман ҳоз як чандтаашро мечинам барои шумо. Мана ин аллакай пухтааст. Вақти чанд рӯз пеш аллакай бояд мечиндан. Чанд рӯз пеш? Тахминан 20 рӯз пеш бояд мечиндан. 20 рӯз пеш мечиндан. Ин нока бинед, ин нок дар бозор ҳозир намедонам акун. 20 сомон бошад. Қимата будагист. Ҳаст. Дар бозор як лох мумкин 10-15 сом харан. Ин нокро мо 20 рӯз пеш як қисмашро як бор дига навор кунед. Ана. Ина бинед ясочка. Аз ин 50-60 ниҳоли фурӯшӣ дорем. Бисёр надорем. Ина бинед. Мана ин 20 рӯз пеш чиндагиаш, а? Ака? 20 рӯз пеш чинда мондагиай. 20 рӯз пеш чинда мондагиай. Ха ина бинед бозоргири ин нока бинед бозоргир шиданааст. ин нок бо дар минтақаи ғарб чӣ хел мешавад? Салқинида нағз мешавад? Зур мешавад. Салқинида нағз мебинад. Нағз мешавад. Мана ин имрӯз шиндем. Агар ҳаминро мо мемонем ҳам хел 20 рӯз пеш ҳам хел зард мешавад, а? Бале. Бозоргир мешавад. Дар маза ҳам хушмаза аст. Ба маза ҳаст. Дар маза мана бинед чӣ хел мана инашам чинам майлаш мояд. Чинам ки аллакай шумо бурда монед, а? Барои шумои. Мана чиндагиша чинда захира кардем ака. Будагиш чинда захира кардед? Мана. Ина бинед? Ин баъд аз 20 рӯз ана ҳам хел зард мешавад. Ана хел бозоргир мешавад, ина бинед. Чӣ хел хуш шудааст, а? Акун ман як вай наовардам, корча наовардам ки ина корча доред? Корча дорам. Ҳамтед акисатон. Ана. Ман ҳозир ина буридам мечашам ба шумо гап мезанам. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Хай акун инҷо об наовардем. Дастамон қади тоза мекунем. Ин бо як чиз дигар ман қайд кунам. Ина бинед. Ина ҳозир чиндем. Ин дигар хел вақте ки бо даст ин хел мекунед. Ин ҳис дигар хел мекунед. 20 рӯз пас месад ин хел мекунед руғанлолу шудагӣ, а? Руғанлолу шудагӣ. Ана ҳозир руған надорад. 20 рӯз пас мана ин 20 рӯз пеш шиндагӣ руған шудааст. Мана ин хел мекунед дастотон руған мечаспад. Ин хосияти нок аст. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Мана нока бинед. Чӣ хел сер об. Бо як маротиба дигар. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим ина бинед. Маззаи ҳандала мекуна? ҳам қадар бо маззае ки ҳамдиёрони азиз. ин худуш нав 4 сола шуд ин ноко. 4 сола шуд. Бисёр набудааст. Бисёр набудааст. Аз ҳамин ҳамагӣ 50 тан будааст. 50 дона. 4 сола ин ноко ҳамаш. ҳоли ман намедонам. Он дафъа реклама кардам як чанд фурӯхтем. вале агарам 50 дона ҳамаша нафурӯхта бошем, ба шумо мефурӯшем. нархи як ниҳол 50 дона бисёр нест. 50 сомонӣ. ин меарзад. хай ним кило гӯшт нахӯрдед. ноки ясочка кардед. ҳеҷ гап не. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. занг занед ба касе ниҳоли ноки ясочка дар кор бошад. ин истеҳсоли беларусия гуфтедми? Истеҳсоли беларусия ясочка дар паноҳи худо бошед.